дуруди бепоён ба иштирокчиёни фаъоли дарсҳои фосилавӣ. дар ин дарсу дарси дигар мо мавзӯъҳои гузаштаро такрор мекунем. шуморо дар пеш санҷиши умумии литсеӣ интизор. дар он иштирок карда ба худ исбот кунед, ки тамоми мавзӯъҳоро аз худ кардаед. муваффақият насиби шумо мешавад, ба шарте ки китоби дарсиро низ варақ занед. шумо медонед, ки барои хуб донистани забон аз худ кардани қисматҳои забоншиносӣ ниҳоят зарур аст. дар синфҳои поёнӣ аллакай омӯхта будед, ки фонетика овозҳои нутқ, лексикология маънои калима, услубшиносӣ тарзи баёни фикр, имло қоидаҳои дуруст навиштани калима ва морфология ҳиссаҳои нутқро меомӯзад. имсол бошад ба ҳадди имкон синтаксисро якҷоя омӯхтем ва донистем, ки он ҳам яке аз қисматҳои забоншиносӣ буда ибора ва ҷумларо меомӯхтааст. ҳангоми омӯхтани ибора аз худ карда будед, ки он аз калимаи асосӣ ва тобеъ ташкил меёбад. масалан, дар ибораҳои давлати соҳибистиқлол, муҳаббат ба ватан, тез рафтан, калимаи асосияш давлат, муҳаббат ва рафтан аст. боз ба хотир оред, ки дар ибора се роҳи алоқа мавҷуд аст. калимаи давлат ба калимаи соҳибистиқлол ба воситаи бандаки изофии алоқаманд шуд, яъне дар ин ибора алоқаи изофӣ омадааст. дар ибораи муҳаббат ба ватан алоқаи вобастагӣ омадааст, чунки ин намуди алоқа пасоянд ё пешоянд дорад. дар ибораи тез рафтан робитаи байни калимаҳо аз рӯи маъно аст. аз ин рӯ ин алоқаи ҳамроҳӣ аст. акнун ба таърифи ибора диққат диҳед. ду ё зиёда калимаҳои мустақил, ки яке ба дигаре тобеъ шуда нисбат ба калима маънои мураккабтарро ифода мекунанд, ибора ном дорад. мавзӯи ибораро кӯтоҳ карда ба ҷумла мегузарем. нутқи мо аз ҷумлаҳо иборат аст. вобаста ба мақсад мо бо шумо фикрамонро бо оҳангҳои гуногун баён мекунем. бирав аз хонаи Одина хабар гир, амр кардам. чаро ин қадар асабонӣ мешавад? пурсидам. зимистони хунуки сербарф омад. ҳикоя кардам ё ин ки хабар додам. ёдгори айниву ин кӯҳсорон зинда бод, бо эҳсосот хитоб кардам. аз ин рӯ, шогирдони азиз, ҷумлаҳо амрӣ, саволӣ, хабарӣ ва хитобӣ мешаванд. таърифи ҷумла чунин аст: гурӯҳи калимаҳои ба якдигар алоқаманд ва ё калимаи ҷудогонае, ки фикри тамомшударо ифода мекунад, ҷумла номида мешавад. мубтадо ва хабар асоси ҷумла ба ҳисоб мераванд. ба воситаи онҳо ҷумлаи соддаи дутаркиба ва хелҳои дигари ҷумлаҳои содда ба вуҷуд меоянд ва моҳияти ҳар гуна ҷумлаи содда ба ҳамин ду аъзо вобаста аст. аз ин ҷост, ки мубтадо ва хабар сараъзоҳои ҷумла номида мешаванд. мубтадо предметеро ифода мекунад, ки дар ҷумла сухан дар бораи он меравад. чӣ тамоми водиро равшан кард? моҳтоб, яъне сухан дар бораи моҳтоб меравад. хабар бошад тасдиқ ё инкор шудани кор, ҳаракат ё аломати мубтадоро ифода мекунад. дар ҷумлаи мазкур
хабар омадааст ки Садаф мактубро ба модараш хонда дод. агар саразоҳои ҷумла асос бошанд, аъзоҳои пайрав яъне пуркунанда, муайянкунанда ва ҳол онҳоро шарҳу эзоҳ медиҳанд, яъне мубтадо ва хабарро пурра мекунанд. ба кадом савол ҳамаи ин аъзоҳо ҷавоб медиҳанд. шумо бояд инро аллакай аз ёд донед. масалан, мубтадо ба саволҳои ки, чӣ, муайянкунанда ба саволҳои чӣ хел, чӣ гуна, кадом ва ғайра ҷавоб медиҳанд. ба хотир оред ки чӣ тавр ҷумлаҳоро мо дар синф таҳлил мекардем. инчунин бояд донед ки 5 аъзои ҷумла, яъне мубтадо, хабар, муайянкунанда, пуркунанда ва ҳол танҳо ва танҳо аз рӯи сохт содда ва таркибӣ мешаванд, яъне ё аз як калима ё аз чанд калима иборат шуда метавонанд. ҷумлаҳо ҳам аз рӯи сохт ду хеланд ва мо имсол фақат ҷумлаҳои соддаро омӯхтем. агар ҷумлаи содда як саразо дошта бошад, мубтадо ё хабар, онро ҷумлаи соддаи яктаркиба мегӯянд. ҷумлаи соддаи яктаркиба дар навбати худ ба ду гурӯҳ ҷудо мешавад. ҷумлаи соддаи яктаркибаи саразояш мубтадо. дар ҷумла фақат номи предмет ё ҳодиса омадааст, амал нест. масалан, тирамоҳ ё ин ки шаби торики зимистон. чунин ҷумлаҳоро унвонӣ меноманд. агар саразояш хабар бошад, ба 4 гурӯҳ ҷудо мешавад: муайяншахс, номуайяншахс, бешахс ва умуми шахс. ин мавзӯъҳоро аз китоби дарсӣ дида бароед. дар нутқ дар баробари ҷумлаҳои пурра, ҷумлаҳои нопурра низ истифода мешаванд. онҳо асосан дар муколама, яъне диалог вомехӯранд. мисол, аз афандӣ пурсидам: луқмаи ҳалол бо кӣ хӯрам? диққат диҳед, ин ҷумлаҳо пурра ҳастанд, чунки дар онҳо аъзои асосии ҷумла хабар пурсиданд, хӯрам мавҷуд аст. дар ҷумлаҳои сеюм, панҷум ва ҳафтум на мубтадо асту на хабар. ҷумлае ки дар он яке аз аъзоҳои асосии ҷумла зикр нашудааст, вале онро аз ҷумлаҳои пешин ё вазъияти нутқ фаҳмида мумкин аст, ҷумлаи нопурра номида мешавад. агар мо ҷумлаҳои соддаи нопурраро ба маврид истифода барем, ин боиси хушоҳангу мавзун ва мухтасар гаштани баён мегардад. дар мавзӯи ҷумлаҳои чидаъзо танҳо хусусияташро ба хотир меорем. аъзоҳои чида ба як савол ҷавоб медиҳанд. дар хат агар аъзоҳои чида пайи ҳам ва бепайвандак омада бошанд, ба воситаи аломати вергул ҷудо карда мешаванд. ба ҷумлаҳои зерин диққат диҳед. киҳо хабар меоварданд? чӯпонону дарахтбурону гиёҳчинону сайёҳон. ҷузҷонӣ чӣ тавр ба ӯ расида гирифт? хурҷин дар китф, давон давон ва ҳарсоз занон. дар ҷумлаи якум мубтадо чида шуда омадааст, дар ҷумлаи дуюм бошад ҳол. ин буд мавзӯъҳои нимсолаи якум. шогирдони азиз, боқӣ саломат бошед.